افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. салом хурдтаракони азиз, якҷоя афсона мехонем. афсонаҳои халқи тоҷик. зоғак ва чалалӣ. будааст набудааст, як зоғак будааст. вай як рӯз чалалиро дида гуфтааст: ҳа, чин қарчаи беқарору бебарор, ана ба дастам афтодӣ. акнун гӯӣ ки ман туро чӣ тавр хӯрам, бо пару болат ё пароканда? эй зоғаки сиёҳмушкини хушгуфтор, гуфтааст чалалӣ, хайрият, ман ба дасти ту афтодам. ту ҳамҷинси худам ҳастӣ. як чалалӣ не, 10 чалалӣ қурбони ту. хоҳу нохоҳ имрӯз не, пагоҳ ба дасти ягон гурба меафтодаму бефоида нобуд мешудам. маро акнун чӣ хел хоҳӣ, ҳамон тавр бихӯр, ихтиёрат. лекин навакак бо нӯлат саргин тит мекардӣ. нӯлат ҳаром шудааст, гӯшти ман ҳалол. рав, нӯлатро шуста биё, ман то омадани ту парамро канда тайёр мешавам. зоғак ин гапро шунида ба лаби ҷӯе рафта, нӯлашро шустанӣ шудааст ки оби ҷӯй паст шуда гуфтааст: ман тозаю озода, аз ман мардуми як шаҳр об мехӯранд. минқори ту ҳаром, бӯи саргин мекунад. кӯза биёру аз обам гирифта ба канор рафта нӯлатро бишӯй. чӣ илоҷ? зоғак парида рафт, ба болои дӯкони кулолгар нишаста гуфтааст: кулолгарака, ҳой кулолгарака, кӯзача деҳ, лаби ҷӯй равам, об гирам, нӯламро бишӯям, чалалиро бихӯрам. кулолгар гуфтааст: ман ба ту кӯза медодам, лекин кӯзаи тайёр надорам. рав, аз сурхтепа хок биёр, як кӯзачаи нағз сохта медиҳам. зоғак парида рафт, сари сурхтепа нишаста гуфтааст: сурхтепа, ҳой сурхтепа, ба ман як хок бидеҳ, ба кулол барам, кӯза кунад, онро барам аз ҷӯй об гирам, минқорамро бишӯям, чалалиро бихӯрам. ман ба ту хок медодам, лекин хоки ман сахт, гирифта намешавад. рафта бузи кӯҳиро гӯй ки як шохашро ба ту диҳад. биё, бо шох хок канда бигир. зоғак парида рафта ба қуллаи кӯҳ нишасту бузи кӯҳии шохкалонро дида гуфт: бузак бузак, як шох бидеҳ, барам аз сурхтепа хок гирам, ба кулолгар бидиҳам, кӯза кунад, кӯзаро бурда аз ҷӯй об гирифта минқорамро бишӯяму чалалиро бихӯрам. бузи кӯҳии шохкалон гуфтааст: бисёр гуруснам, аввал рафта ба ман алаф биёр, хӯрда сер шавам, баъд шохамро медиҳам. зоғак аз кӯлаи кӯҳ парида ба марғзор рафта нишаста гуфтааст: марғзор, ҳо марғзор, ба ман алаф бидеҳ, пеши буз барам, вай шохашро бидиҳад, аз сурхтепа хок гирифта ба кулол барам, кулолгар кӯза мекунад, бурда аз ҷӯй об мегирам, минқорамро мешӯям ва чалалиро мехӯрам. марғзор гуфтааст: банди алафи ман бисёр сахт, рав дос биёру даравида бигир. зоғак парида ба деҳа рафт, болои дари оҳангар нишастааст.
устоамак, ҳой устоамак, як дост бидеҳ, алаф даравам, бурда ба бузак диҳам, бузак ба ман шох бидиҳад, аз тепа хок мегирам, кулолгар ба ман кӯза мекунад, об мегирам, минқорамро мешӯям, чалалиро мехӯрам. Оҳангар гуфт: ман ба ту дост медиҳам, лекин ҳамин рӯз ангиштам тамом шуд. Рав аз кӯҳи сиёҳ ангишт биёр. ба кӯра меандозам, оҳан сурх карда, ба рӯи кӯба гирифта, як доси нағз сохта медиҳам. Зоғак сӯи кӯҳи сиёҳ рафта гуфтааст: кӯҳи сиёҳ, ҳой кӯҳи сиёҳ, ангишт бидеҳ, ба оҳангар барам, дост карда медиҳад, достро ба марғзор мебарам, алаф даравида ба бузак медиҳам, бузак шох медиҳад, бо шох аз тепа хок мегирам, бурда ба кулол медиҳам, кулол кӯза мекунад, кӯзаро бурда аз ҷӯй об мегирам, минқорамро мешӯям ва чалалиро мехӯрам. Кӯҳ гуфтааст: эй зоғ, ангишт надорам, бирав аз беша кунда биёр, ман кундаро сӯхта ангишт тайёр мекунам, гирифта меравӣ. Зоғак ба беша рафт, ба шохи як чинори калон нишаста мегӯяд: беша, беша, кунда бидеҳ, бурда ба кӯҳи сиёҳ медиҳам, кундаро сӯхта ангишт карда медиҳад, ангиштро ба оҳангар мебарам, ба кӯра меандозаду дост карда медиҳад, достро ба марғзор мебарам, алаф медаравам, алафро ба бузак мебарам, бузак шох медиҳад, бо шох аз теппа хок мегирам, ба кулол медиҳам, кулол кӯза мекунад, бурда об мегирам, минқорамро мешӯям ва чалалиро мехӯрам. Беша ба зоғак як кунда додааст. Зоғак гирифта ба кӯҳи сиёҳ бурдааст, кӯҳи сиёҳ гирифта ангишт карда додааст, ангиштро бурда ба оҳангар додааст, оҳангар ангиштро гирифта як доси тез сохта додааст. Зоғак аз марғзор алаф даравида бурда ба бузак додааст, бузак ба вай шох додааст, бо шох аз тепа хок гирифта ба кулолгар бурда додааст, кулолгар як кӯзаи хушрӯяк сохта додааст. Зоғак кӯзачаро дида чунон хурсанд шудааст, ки ба гуфтан рост намеояд. Кӯзачаро гирифта ба лаби ҷӯй рафтаасту: ҷӯяк, ҳой ҷӯяк, мана кӯзаро овардам, об бидеҳ, гуфтааст. пештар биё, худат гир, гуфтааст ҷӯй. Зоғак ба кӯзача об гирифта минқорашро шустааст. ҳамон дам ҳис кардааст, ки бӯи бади минқораш гум шудааст. Накҳати фораме ба машомаш расида хушҳол ба худ гуфтааст: ин кӯзача дармони дарди ман будааст, онро ҳеҷ гоҳ аз даст намедиҳам ва ҳар бор об гирифта минқорамро мешӯям. аз ин фикр дилаш сабук шуда, шодикунон пеши чалалӣ парида омаду ба ӯ гуфтааст: чалалӣ, аҷаб маслиҳати хубе ба ман додӣ, ташаккур ба ту, ба подоши ин некият ман ҳеҷ гоҳ туро намехӯрам. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.